Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созан хубен. Духтарои хушрӯ борои нав омадаи бори Дубай, качество бомба. Касе доставка дар Курай. Метонен нашуд доставка дар WhatsApp пируи экран буда нависен духтарако. И бор ҳоз як омад даррав ман гирифта аввалин шуда видео кардам расветкоша дидем. Вообще расветкош не обычный тоза Дубай, осинакош органза материал шамда гап нест духтаро беҳади бад хушрӯ. Шахсан ма худамда ҳамин модел мақбул бад дуойкаи румолам дорад. Абая ва румол баъд подписчикои азиз ани обуф омадагӣ и обуфро бисёриатон медонем. Ман видео доштам качествои ӯрам беҳад хушрӯ дута ранг дорад. Нархҳои дастрас кадомеша ки нархшан нагуфтам духтаракои хушрӯ метонен дар WhatsApp экран буда нависен. Закази шуморо қабул мекунанд, доставка низ равон мекунанд подписчикои азиз. Баъд духтаракои хушрӯ барои итон барои туйгардактон ани туфличои фасон омадагӣ беҳади бад хушрӯ ино ҳам ҳозир наличи ҳастай. Касе дар Курай марҳамат WhatsApp калон нависа мондаги барои шумо подписчикои азиз. Туфлиҳои арӯсӣ бо нархҳои дастрас качествоашон зур оригинал духтаракои хушрӯ. Ина касе ки хоҳишмандаи марҳамат. Ман рақамҳоро мондам, ҳама турецки дубайски оригинал чизо мондам духтарако. Видеои хушрӯтон кардам, марҳамат кунед духтаро, заказ кунед, боварӣ дорум пушаймон намешавед. Баъд подписчикои азиз ани платиҳои хушрӯ омадагӣ ман бисёр навор доштам, то 1300 сомона буд. Дар ҷо хеле нархҳо нест духтарако. ҷода нархҳо ай нархҳои бозор, ай нархҳои интернет магазин хела ва хела фарқият мекунад. касе ки харидорӣ мекунад боварӣ дорум пушаймон намешавад. Марҳамат духтарако.